Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо зардолу ва хосиятҳои шифобахшии он мебошад. ба канали мо обуна шавед ва видео лайк монед. ҳатман комментария яъне ки фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. зардолу ба ҳамаи мову шумо маълум аст ки ин дарахти бисёрсола буда қадаш то 20 метр мерасад. гулҳои зарча ва сафедча дорад. меваи он дар моҳҳои июл-август мепазад. дар осиёи миёна ва кавказ месабзад. ба баъзе ривоятҳо мувофиқ ба маълумотҳои саҳеҳи дастрасшуда дар яке аз штатҳои шимолии ҳиндустон ба номи хунза қабила истиқомат доштааст. таоми асосии аҳолии ин қабила зардолу ва маҳсулотҳои аз зардолу пухташуда мебошад. аҷибаш он ки одамони қабилаи хунза ба ҳисоб миёна то 100 сол умр медиданд. табибони бузург яъне ки гиппократ, абуалӣ ибни сино хосиятҳои зиёди доругии зардолуро қайд карданд. зардолуро халқ чун яке аз воситаҳои муҳими табобат истифода мебаранд. меваи хушнави он ҳамчун хушкконидааш, баргакаш кори меъдаи рӯдаро яъне ки дар баъзе минтақаҳо қоқ мегӯянд, қоқи зардолу кори меъдаи рӯдаро ба тартиб меорад. яъне ки корҳои ин узвҳоро яъне ки ба як тартиб муайян рост мекунад. воситаи табобат аз бемориҳои кулунҷ, қабзияти шикам аст. ҳамчунин меваи хушки он манбаи муҳими озуқа ба ҳисоб меравад, чунки дар таркиби меваи хушкаш якчанд намудҳои витаминҳо, моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ мавҷуд аст, ки ба организми инсон хело ҳам зарур мебошад. як вақтҳо шахсоне ки ба сафари дур мебаромаданд ҳатман бо худ зардолуқоқ, мавиз ва мағзи зардолуро куфта омехта карда ҳамроҳи худ мегирифтанд. онҳо медонистанд ки ин омехта ба ғайр аз ғизо будан хастагиро рафъ мекунад, дарди шикамро пешгирӣ менамояд. абуалӣ ибни сино дар китоби қонунҳои тиб яъне ки алқонун фи тиб оиди хосиятҳои шифобахшии зардолу ҳарф зада менависад. зардолу ба меъда аз шафтолу дида мувофиқтар аст. оби шарбати қоқи он ташнагиро рафъ мекунад. одамоне ки миҷозашон хунук аст онро бояд ба асали тоза якҷоя хӯранд. зардолуоб ба бемории гирифтори тумоб фоида дорад. донандаи илми тиб муҳаммад ҳусайн ибни муҳаммад ал-оқилӣ дар китобаш менависад ки зардолу хушк ба инсон ниҳоят фоидаи калон дорад. рагҳои хунгардро аз ифлосиҳо тоза мекунад, варамҳоро шифо мебахшад, бӯи бади даҳонро нест мекунад. зардолу воситаи ташнашикан ҳисоб ёфта сафроро барҳам медиҳад, хуни шахси ба ҳаяҷон омадаро ором мекунад. таоми хӯрдашударо ҳазм накарда ва ё якҷоя бо таоме ки ҳазмаш душвор аст хӯрдани зардолу дуруст нест. онро вақти наҳорӣ низ истеъмол кардан тавсия дода намешавад. мувофиқ ба фармудаи тибби халқӣ вақти гирифтор шудан ба бемориҳои дил, душвории нафаскашӣ, роҳи нафас ва аз мағзи зардолу чой дам карда нӯшидан хеле фоидаи калон дорад. мағзи зардолу дар қатори доруҳои дигар кушояндаи роҳҳои нафас ба ҳисоб меравад. ба занҳои ҳомиладор инчунин он модароне ки нав тифл ба дунё оварданд мунтазам хӯрдани зардолу хушк яъне ки баргак тавсия дода мешавад. агар баргакро якҷоя бо асали тоза тановул кунед ба омили пурқувваткунандаи биноӣ яъне ки чашм табдил меёбад. зардолу дар таркибаш миқдори зарурии витаминҳои B15, C, A, витаминҳои PP ва дигар витаминҳо дорад ва боз намак ғизоҳои фоиданок дорад. барои шахсони гирифтори бемории анемия яъне ки камхунӣ воситаи табиӣ шифобахш ҳисоб меёбад. баъзе олимони рус маълумот доданд ки истеъмоли 100 грамм зардолу ба истеъмоли 250 грамм ҷигари тоза баробар буда боиси зиёдшавии хун мегардад. зардолуи нави тоза чун таоми парҳезӣ ба бачаҳое тавсия мешавад ки гирифтори
гипоавитаминоз мебошанд. истеъмоли баргак инчунин зардолуҳо барои занони ҳомиладор, онҳое ки гирифтории бемории дил, рагҳои хунгард доранд, манфиат меорад. шилми танаи дарахти зардолу ба ширеши ноёби халқи араб дар шифобахшии баробар аст. асалпарварон аз 1 гектар зардолузор то 40 кило асал гирифта метавонанд. олим догмар гуфтааст ки аз ҷангалу майдон аз баҳор то зимистон, яъне ки ном асараш ҳаст, дар ана ҳамин асар қайд мекунад ки мо бояд дар як сол камаш 2.5 кило зардолу ва маҳсулотҳое ки аз он тайёр карда мешавад истеъмол кунем. ана он вақт ба қавли олим тамоми узвҳоямон бенуқсон мегардад, тандурусту солим зиндагӣ мекунем, умрамон дароз мешавад. хосиятҳои дигари шифобахшии зардолу дар он аст ки масалан онро дар об ҷӯшонида оби онро истифода мебаранд ки он ҳам ба организми инсон хеле фоида дорад. дигар фоидааш бошад миқдори муайяни зардолуро дар ана ҳамин оби ҷӯшонида тар мекунанд ва як шаб меистад, он обро гирифта обашро ҳам зардолуро ҳам тановул менамоянд. ин ҳам ба организми инсон хеле фоидаи калон дорад, чунки тамоми бемориҳое ки дар инсон пайдо мешавад, ана ҳамин зардолуро ҷӯшонида обашро истеъмол намоянд, ҳам ташнагиро мешиканад, ҳам узвҳои нафасро, яъне ки шуш ва дигар узвҳои нафасро мекушояд ва боз ба организми инсон хеле фоидаи зиёд дорад, чунки дар таркиби он витаминҳои гуногун мавҷуд аст. ин буд каме маълумот дар бораи хосиятҳои шифобахшии зардолу. ба канал обуна шавед, ба видео ҳатман лайк монед, баъд фикри ақидаи худро дар комментария нависед ва дӯстони худро ба канали мо даъват намоед. ҳамеша саломат, пурқувват ва зинда бошед. худованд ҳамеша дар паноҳаш нигаҳбонатон бошад.